падар гул мепарварад ва писарак бошад гулҳои падарро вайрон мекунад, мешиканад, вайрон мекунад. падар ин ҳолатро дида дарҳол писарро мезанад. ин ҳолатро вақте ки ҳамсараш мебинад модари кӯдак мегӯд мардак, мо гул мепарварем ё писар, кадомаш барои мо муҳимтар аст? албатта ки пеш аз ин гуфтан, яъне мо бисёр чизҳоро фаромӯш мекунем, чизи муҳимтар, аммо чизи кӯчакро пеша мегузорем. ҳар кас ҳар тавре мехоҳад бифаҳмад. ин дар оғози барнома буд ки мо баъдан савобро гузошта чиҳо намеравем, ё ба хотири як савоб талош мекунем, аммо мебинем ки натиҷааш. хулас, дуруд ба шумо, ассалому алайкум. худо мову шуморо аз тамоми балоҳои заминаву осмонӣ нигаҳ дорад ва ҳарчи бар фоидаи мо аст бидиҳад ва ҳарчи бар зарар аст дураш бигардонад. айни ҳол парвардигор моро мебинад ва аз қалби мо, ҳамаи мо, шумо ки низ тамошобин ҳастед, огаҳ аст. аз ҷумла оддитарин чиза шурӯъ кунем. аз намози ҷумъа, рафтани намози ҷумъа меравем. парвардигор ба мо ваъда кардааст ки ҳар касе ки намози ҷумъа меравад, ҳоло ин қиссаҳои тӯлонӣ дорад, дигар бо пунктҳош аст, аммо оддитаринашро мегӯем. мегӯяд пиёда рафт, як пой, яъне як қадами росте ки мезанӣ як савоб мегирӣ, қадами чапе ки мезанӣ чӣ кор мешавад? тарх, яъне ки минус як гуноҳ. шумо тасаввур кунед ки як кас шуморо даъват мекунад, мегӯяд ки ҳар як қадами задагитон, қадами ростон як сомон медиҳам ва ҳар як қадами чапи задагитон як сомони қарздор бошед, агар минус мекунам. ва чӣ қадар мебинем ки роҳраво пайдо мешаванд. парвардигор ҳам мегӯяд намози ҷумъа рав, қадами ростат як савоб мегирӣ, қадами чап. аммо мо мебарем ҳамон таи дари масҷид, мошинҳоро ҳамаро пайҳам мегузорем. чӣ кор мекунем? ба дигар роҳравҳо монеъ мешавем. бовар кунед, ҳолати чандин ҳодисаҳо шудем ки он гуна мошин мегузоранд ки дигар мошинҳо пробка мегӯянд, дигар мешавад. баъд и куҷо ибодат аст ки мо ибодат медароем, баъд дигар ибодати мо монеъ мешавад. ё баъдан вақти баромадан муносибатҳоро дидаем ки мошинаш он гуна мегузорад ки дигар мошинҳо баромада наметавонад. баъд мебароянд ки мегӯ охи бародар мошина нодуруст мондӣ, мегӯяд ки ман намоз будам, ҳамин гуна хай ман намоз будам. охи мебахшед, ба онҳо дар хонаи холашон буданд, онҳо дар намоз буданд. тарзи дуруст гузоштани мошин, ҳамаи мо мошин дорем, лоақал ҳамин мошинҳоро дур гузорем. чӣ қадар дур мегузоред, ҳамин қадар ҳам тартиби шаҳр мешавад, ҳам гапшунав намешавем, ҳам бениҳоят бисёр чизои оддӣ ҳаст ки агар мо онҳоро иҷро кунем, ҳар техникаи наве ки мегирем, агар то ҳамон варақаашро накушоем, нахонем тарзи истифодабариашро, вайрон мешавад. ё ҳамин мошинам меронем, агар ки як зарра аз қоида берун бароем, дигар моро ба садамову дигар меорад. аз ин сабаб мошинҳоро дур гузоред. баъд пиёда масҷид равед. хуш ба ҳоли шумо, кор кунед, савоб кор кунед ки шаҳр ҳам тартибот мешавад, мардум ҳам монеъ намешавад. дигар аз пушти як намозхони шумо чанд нафари дигар гап намешунавад. дуввум, телефон ҳам мебарем. устодҳо мегуфтанд вақте хонаи холиқ рафтӣ, махлуқиятро бояд қатъ кунӣ. бигзор баъдан нафаро қатъ кардан, яъне ки баъдан нафаро бесадо гузоштан, беззвуч набигем, аммо вибратсия дорад. мардум дар намоз аст, чӣ кор мекунад? виғ то 5 нафар ин тараф, 5 нафар ин тараф, 5 нафар ин тараф мешунаванд. агар шумо сабаб шавед ки фикри дигаро парешон шавад, яке аз сабабаш чунин аст ки он нафароe ки дар паҳлӯи шумо бошанд,
тасаввур мекунад телефони ман набошад ё ман телефонам беззвуч карда будам накарда будам. ҳамин тариқ фикри дигаронро ҳам парешон мекунед. ва хуб мешуд ки телефонҳоятонро агар мошин дошта бошед дохили мошин гузоред ёки хона як лаҳза ҳеҷ гап надорад. вақте телефонро ҳамроҳатон мебаред хоҳ нахоҳ аз рӯи одат аввалин коре мекунед соат мебинед чанд дақиқаш дуюм коре мекунед ки мебинед ки ки занг задааст ки занг назадааст. севумин вай фикртон ки ман беззвучни кардам накардам. бисёр чизое ҳаст ки фикри шуморо парешон мекунад. вақте ки дохил мешавед ҳамин чизои оддитаринро бояд иҷро кунем аз ҷумла соат. баъдан нафаро соатҳои ялтару юлтур мезананд ангуштарии чала ки вақти саҷда кардан мегузоранд чашми дигароро мебарад. ҳар чизе ки дигароро ҷав чӣ кор мекунад ба худ чашми ва парешон мекунад. ё аз ҷумла баъзан нафарҳо ҳастанд ки майкаи кӯтоҳ мепӯшанд ҳамин паси миёнашон метовад. ҳам намози худшон авай мекунанд ҳам пасангии одамро. оддитарин чизҳо ҳастанд. ва ибодат ки омадед саросема нашавед. баъдан нафарҳоро мебинед дар кӯча медаванд намоз дер шуд. давидани шумо дигаронро чӣ кор мекунад? баъдан нафарҳо мебинанд ки тинҷӣ бошад давид тинҷӣ барои чӣ медавад яъне ки саросема бо. ё вориди масҷид мешавед ҳамин ҳама истоданд ки ҳамин бибинед ки дабар дабар даб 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 мебиёд меистад ҳама хомӯш аст ҳама вай чӣ кор мекунад ҳишакунон. ин гуна мумкин нест саросема нашавед. омадед таскин оромона даромадед шумо қабул аст шумо аллакай дохил ҳастед. саросема нашуда то ки дигаронро фикрашро ҳатто дар ҳамон ҷамъи якас даб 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 давида медарояд одамам фикр мекунад ки чӣ гап бошад. бисёр чизое ҳастанд ки мо риояшон намекунем. меравем масҷид. хай ин мавзӯъро маҳкам мекунем. мавзӯи дигар мо бештар ятимхонаҳо меравем. мактабҳо дар чандин мактабҳо баъдан корҳо ҳаст ки барои пешравишону рушду дигар хай бо мардум ки кор мекунем баъд мепурсем ки хай кӯмак кун ки фалон мактаб фалон кор кардан накор барои илми бачаҳо барои ин он. баъд мегӯд хай агар масҷид бошад кӯмак мекунам илм набошад не. пас мегӯ ин чӣ гуна фаҳмем мега яъне ки барои масҷид бошад мекунем агар баъзан чизҳо бошад не. дунявӣ не. илми дунявӣ мегардем барои нафарое ки ҳамин ҳозир мо мардум куллан ба ҳамин чиз ниёз дорем. хайрхоҳҳо бисёр мегуфтем ки мактабҳоро дастгирӣ кунед метавонед мактаб пӯшед метавонед баъзан чизҳое ки ҳаст ба хотири чӣ ба хотире ки фикри онон. агар ки шумо як зарра саҳм мегузоред дар ҳамон мактаб шумо сабаб шаведу аз он як духтур барояд як агар ки ҳамон духтур чӣ қадар табобат мекунад беморонро савобаш ба шумо омадан мегирад ҷория. ҳар коре мекунад чӣ муаллим чӣ дар ҳар самт биёед баргардем мактаб хайр кардан ба мактаб. ҳамин масалан фанни физика қонунҳои табиатро меомӯзем. пас табиатро кӣ сохт? худо. боз куҷо меорад моро? ба худо. география замину осмону дигар меомӯзем. инҳоро кӣ сохт? худо. боз худо. математика ҳисобу китоб ин адолатро барои ҳисобу китоб кардан дигар фанҳо ҳамаи ин фанҳо боз куҷо мебарад моро? ба худошиносӣ мебарад. инро фаромӯш накунем. бисёр хушҳол мешавем ки агар ки рӯ ба илм оварем рӯ бисёр нафарое ҳастанд ки илм доранд ё ки бачаҳои хуб ҳастанд аммо шароит надоранд. хуш ба ҳоли оное ки онҳоро дастгирӣ мекунанд. як пули кӯчак ҳам бошад ки дастгиришон мекунанд онҳо дар зиндагӣ муваффақ мешаванд. ва боз бармегардем ба ҳамон суханамон ки ҳар чӣ ки ҳаст
фоидааш ба шумо омадан мегирад. пас хуш ба ҳоли шумо. мегуфтанд ки агар хоҳӣ қавмро аз байн бибарӣ, ҷавононро гумроҳ созӣ, пас мегуфт бесаводшон кун. халқи басавод метавонад ҳар кишварро пеш барад. он қадар бузургҳо дорем, дигар солҳову солҳо гап занем камӣ мекунад, чун хело зиёд ҳастанд, аммо мо намешиносемшон. аз ҷумла ман шахсан худамонро медонам, мо низ вазифадор ҳастем бар зами оне ки масрафи филм ҳастем, масрафи аудиокитобҳо ҳастем ва дар дохил гоҳ кӯтоҳ дар бораи бузургон гап мезанем, то ки шумо донедшон. доимо мегуфтем таърихро омӯзед, то ояндаро бисозем, чун омӯхтани таърих пеши роҳи моро кушода мекунад. худо нигаҳбони шумо ва дар охир бисёр гуфтаниҳо дорем, аммо устод мегуфт ки ҳазор сухан ҷои як натиҷаро намегирад. ҳоло замони он аст ки оҳиста оҳиста бо натиҷа мо кӯшиш мекунем барои шумо нишон бидем ва агар аз дасти мо як зарра ҳам бошад, кӯчак ҳам бошад, ҳар хизмате ки ҳаст мо барои ин мардум мекунем. дар ҳаққи мо дуо кунед ва мо низ дар ҳаққи шумо дуо мекунем ки худованд моро дар паноҳаш нигоҳ дорад. خداحافظ تو برنامه‌های دیگر.